ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба дар вазни сабук байни Граунд Доусон ва Боби Грин мешавад ва шаби гузашта ҳар дуи онҳо вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. ҳамчунин дар ин турнир чунин ҷангаварони машҳур ба монанди Абдулразақ Алҳасан, Хоакин Бакли, Дрю Добер, Александр Хернандес ва Йон Кутселаба баромад мекунанд. турнир аллакай имшаб аниқтара шаби 7 ба 8 октябр баргузор мегардад ва аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи навор. ҳамчунин имшаб турнири Bellator 300 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпиони бебохт Усман Нурмагомедов ва Довталаб Ред Примус мешавад ва шаби гузашта ҳар дуи онҳо вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. ҳамчунин бояд қайд кард ки ин муҳориба якду финали гран-при вазни сабуки Bellator мешавад. турнири Bellator 300 шаби 7 ба 8 октябр аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими турнири Bellator 300-ро низ дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев хабар дод ки чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов дар тамринҳо ба ӯ кӯмак мекунад. ҳабиб паго ба ин ҷо меояд ва дар лагери тамринӣ бо мо тамрин мекунад. рӯзи муҳориба ӯ дар кунҷи ман ҳамчун мураббӣ иштирок намекунад, аммо ӯ то рӯзи муҳориба дар ин ҷо бо мо мемонад ва дар тамринҳо кӯмак мекунад. ростӣ ман намедонам ки рӯзи муҳориба ӯ ба куҷо меравад ва ба чӣ кор машғул мешавад, аммо 2 ҳафта ӯ бо мо мемонад, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Ҳабиб Нурмагомедов аллакай дар Абудаби қарор дорад ва дар омодагиҳои Махачев кӯмак карда истодааст. яке аз журналистони хориҷӣ Людис Чарта боварӣ дорад ки варзигари тоҷик Нурулло Алиев чемпиони вазни сабуки UFC шуда метавонад ва ӯ дар поёни навори тамринҳои Нурулло Алиев чунин суханҳо навишт: умедвор будам ки туро дар турнири UFC 294 мебинам, аммо турнири UFC 295 ягона карде ҳаст ки бо турнири UFC 294 баробар шуда метавонад ва ба ту имконияти калон медиҳад ки малакаҳои худро нишон диҳӣ. ман оиди ту бисёр чизҳо дидум ва боварӣ дорам ки ту барои чемпион шудан ҳамаи имкониятро дорӣ. ба он ҷо баро ва бо муҳорибаи худ эълони калон кун. ин майдонро забт кун ва малакаҳои худро ба ҳама нишон деҳ. ту барои ба қуллаи баландӣ расидан ҳамаи ин ҷангаваронро зуд аз пеши роҳи худ нест карда метавонӣ. ман мухлиси ашадии туюм ва хеле шодам ки ин роҳи туро назорат карда метавонам, навиштааст Чарта. ва дӯстон, дар ҳақиқат Нурулло Алиев дар якум муҳорибаи худ зидди чунин рақиби сахт ба монанди Рафаэл Алвес ба ҳама нишон дод ки ӯ истеъдоди хуб дорад ва ҷангавари хеле сахт аст. дар дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC Нурулло Алиевро боз як рақиби сахти дигар Матеуш Ребецкий интизор аст ва ғалаба дар ин муҳориба Нурулло Алиевро ба рейтинги вазни сабук хеле наздик мекунад, аммо боша ба ӯ бурборӣ ва танҳо ғалаба орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонобуду сарбаланд бошен.